Салом алайкум мардум TikTok фақат ба пеш лайкҳоро бизанед мардум TikTok ма шумо чӣ гуфтанем дар YouTube телефон тиҷа ба ҳарфҳои тоҷикӣ бизанед дар YouTube телефон тиҷа ба ҳарфҳои тоҷикӣ бизанед бардаро 80 тайпони бақват овардагим бардаро ки ай шаҳри Душанбе бардаро занг мезанед бихаред дастапка любой ҷои Тоҷикистон бепулай кадоми бардаро алиш каданед алиши дар пеш бен iPhone 12 мегиред 13 мегиред 14 мегиред любой хел iPhone бардаро дорем S21 S22 S23 любой хел Samsung бардаро дорем кадомитон бардаро алиш каданед алиши дар пеш бен агар кадомитон мехаред дастапка любой ҷои Тоҷикистон бардаро айшот ки ма бепулай 16 ташаккур дорем любой ҷои айшот ки ма бардаро дастапка бепулай бардаро TikTok шумо чӣ гуфтанем дар YouTube телефон тиҷа ба ҳарфҳои тоҷикӣ бизанед телефон тиҷа дар YouTube ба ҳарфҳои тоҷикӣ бизанед бардаро ай мардум TikTok ма бениҳоят миннатдорам ки қамара дастгирӣ мекунед раҳмат ҳаматонда лайкҳоро бизанед бардаро хай чӣ хизмат чӣ номери мо ҳам ҷо ҳаст кам монда буред подписатсия кунед лайкҳоро бизанед модели бақват гирифтагим бардаро дар паноҳи худо бошед.